кӯчондани танки машҳури Душанбе ва ҳам ёдгории ширкати тоҷикистониён дар ҷанги ҷаҳонии дуввум аз маркази Душанбе сар шуд. Онро аз ин ҷо бардошта дар боғи Ғалаба дар теппаҳои шарқии пойтахт устувор мекунанд. Ҳоло дар ин боғ бунёди маҷмӯа идома дорад. طبق نقشه‌ای که کارگران این ساختمان به عهده گرفتند، ساختمان این مجمع سال آخر سال 2023 شروع شده، قرار است 1 می سال جاری به انجام برسد و در اینجا همون تانک مشهور گذاشته می شود و در بالایش 2 مناره بلندی که حالا از فضولات آماده شده نصب می شود. муҷассамаи танки шӯравӣ ки аввал аз 2 манори баланд ва галаситораҳо бар фарози он иборат буд, молли шаҳрдорӣ дониста мешавад ва пойгоҳи низомии 21 Русия дар Тоҷикистон танҳо нигоҳубини онро дар солҳои ахир анҷом медод. соли 74 ҳамин вақте ки танкаи мондан, ман шофер будам. ҳаминҷо санг шағал мекашидам ҳаминҷо ман. соли 74 танкҳои даин чапаев буд. ҳамаша тарафи ҳамон Афғонистон бурдан ва инша ҳаминҷо ёдгорӣ мондан. ҳадафи ба боғи Ғалаба кӯч додани танк ва тахриби маҷмӯа бунёди роҳи дутабақаӣ дар ҷои он мебошад, то ҳаракати нақлиёт дар ин гиреи кӯчҳои асосии шаҳр осонтар шавад. барои ҳамин оҳиста оҳиста якбора снос накарда, аввал тайёр карда. ман управление внутренних делом аввал поимба сохта, сони гирду атрофа тоза карда, роҳ васеъ мекунанд ки мошинаи қадар инҷо дар намонаду гузашта равад. ҳама чиз барои беҳбудӣ танк охир ҷош охир маркази шаҳр неку охир. як вақтҳо хоб холӣ буд ҳамон ҷоҳо, як ҳамон боғи оливай набуд, боғи Ғалаба. он вақтое ки танк монданду ин дута бояд мондагӣ буданд. ҳозир боғи Ғалаба бисёр калон, олиҷаноб. шаҳрдорӣ дар як нишасти хабарияш гуфта буд, ки тахриб ва бозсозии хиёбонҳои пойтахт орӣ аз ангезаҳои сиёсӣ аст ва ин амр танҳо дар чорчӯби генплан сурат мегирад. қариб 4 сол пеш дар Душанбе дар маҳалли бемористони қарияи боло ва маҳаллаи 112 2 эстакада ё болороҳҳо сохта шуданд, ки яке се ва дигаре дутабақагӣ аст. бархе инро пешрафту ободкорӣ меноманд ва бархи дигар аз байн рафтани симои қадимии шаҳр.